мехлисанд таваҷҷӯҳ мекунанд ба дандонҳои шумо. Масалан ба намедонам ягон чизи дигар не. Ма дандон дорам. Ҳозир ба қавли звезда топ меган ку дар ҳамин соҳаи Инстаграм мавзӯъ байдем. вале барои худ тахаллус гирифтед. Золушка ё бисёриҳо духтари оча мегӯянд. Ҳар кас дар ҳамин шабакаи иҷтимоӣ бахча як кличка дорад, як лақаб дорад. Гуфтед ки ҳанӯз 20 рӯза будед ки падаратон шуморо тарк кард рафт. Рафт пеш зани якмаш. Ҳозир майдаима, лек одамо мегӯянд ки ақли наги 40-50 солаи. ин баҳс аз куҷо сар зад ва он нафар кӣ буд ки боиси асабӣ шудани шумо шуд? Ҳамрақиб. Бале. Бисёр дорам. Баъд худро биравада дар кумитаи андоз номнавис кунад. ҳой ман ба налогсупора нашидам. ина мешавад гуфт ки масалан шуморо нахост ё қабул накард? Агар акао мара қабул намекард, дим дефарака хонамо намеомад. шабакаҳои иҷтимоӣ чунин имконияте доранд ки барои ҳамеша ё барои муддати муайян аз аксари нафарон як қаҳрамони баъзан бисёр хуб месозанд, меофаранд ва ин қаҳрамонҳо ҳамеша дар тренд ё топи шабакаҳои иҷтимоӣ боқӣ мемонанд ва таваҷҷӯҳи аксари бинандагонро ҳам ҷалб мекунанд. имрӯз дар меҳмонии мо яке аз қаҳрамонҳои ҳамин шабу рӯзи Инстаграм, нафаре ки тамоми наворҳояш дар тренд ё топи Инстаграм қарор дорад, духтари Кулобзамин Сабрина Туманова бо тахаллуси Золушка омадан. хушомадед. саломат бошед акаҷон, раҳмат ки мара дар барномаятон даъват карден. бениҳоят зиёд миннатдорам. чанд рӯз пеш дар мавриди шумо як матлаби нашр кардем, матлаби кӯтоҳ ва унҷо аксарият шарҳҳои гуногун гузоштаанд ва ман мехоҳам ки аввал аз ҳаминҷа шурӯъ кунем ва баъд меравем пайи рӯзгору фаъолияти шумо. хуб, шумо дар як суҳбататон гуфтед ки дар мактаби интернати ноҳияи шаҳри Нав таҳсил кардед, вале чанд нафар ба мо гуфтанд ки Сабрина мактаби рақами 5 шаҳри Кӯлобро хатм кард. бехостан аз забони худатон фаҳмед. ма айсиф яким акаҷон мактаби интернати ноҳияи шаҳри Нав хондагиам муддати 7-8 сол. чӣ хел бугмака ай мактаби интернет мора вай рӯзҳои истироҳатӣ буданд, ҷавоб медоданд. мо муаққатан дар мактаби 5 вай мекардем, таҳсил мекардем, яки муаққатан справка мегӯянд ку мебурдем маълумотнома ки мо дар ҳақиқат хондагему дар ҳамихи санаҳои корӣ ё ки дарсӣ мо дар кӯча истодагӣ нестем, барое ки дар мактаби интернет тамоми рӯзе ки дар соатҳое ки мо чӣ кор мекардем намекардем таҳти назорати давлат будем. чизи дуюме ки аксарият мепурсиданд ин буд ки бо вуҷуди ин ки масалан шумо як номи бисёр зебо доред Сабрина, вале барои худ тахаллус гирифтед. Золушка ё бисёриҳо духтари оча мегӯянд. сабаби интихоб чи аст? чаро бо номи худатон фаъолият намекунед? ма рости гап акаҷон, айаввал ҳамин кушодашавӣ ҳамин сайтам нолда буд. умуман дар планам блогерӣ набуд, неки дар дилам ҳамчун ҳобби шахсият амхе буд ки ма ай худам боварӣ доштам ки ма бошам агар бикунам агар метонам ҳамин кор дастам гузорӣ кунам. лекин шукронаи худо муддати ина 4 мош буд, мешава 5 мош ки дар муддати хеле кӯтоҳ тонистам ки дар дили одамо ҷо биёбам. мара бисёриҳо гуфтанд ки Сабрина ном таълиш ки ти либоси тоҷикӣ дори, Золушка намега, лекин ба явро яка фикр мекунам дар шабакаҳои иҷтимоии Инстаграм ягон кас ҳамин хел нома надошт. ҳар хел ба ҳар хел ному фаъолият мекунад, лек ҳар кас дар ҳамин шабакаи иҷтимоӣ бахча як кличка дорад, як лақаб дорад ки ман хостам ки ҳамчун зани тоҷик, ҳамчун нишондиҳандаи либоси тоҷикӣ ки мепӯшам гуфтам духтари оча мегам. лек дар ҳамин кӯчаҳо мебарам ана духтари оча мегам, бовар кунем ку ҳамин номи вибр кардагӣ интихоб кардагии худам ку хурсанд мешам. қават гӯш мегирам. Сабрина ҳам мегӯянд озир бад? ҳо, шиносо ҳамкурсо мегӯянд Сабрина, лекин камтар. лекин Золушка мегӯянд, фарёд мекунад, ана духтари оча гуфта. фарёд мекунад. ҳамин калимаи ана духтари оча аз гирифта аз як суруди Шабнами Сурайё ҳаст. барои чӣ маҳз ҳамина интихоб кардед шумо? акаҷон бовар мекунед ами аз хурдӣ дар дили ман ҳами сарояндагиву актрисагариву ами хел чизо буданд, ами соҳаи санъат буд. дар мактаби интернет будам, дар чорабиниҳои давлатӣ иштирок мекардам, ҳукуматӣ ҳамин хел иштирок мекардам. буд баъд ба нағмаҳо мегӯянд ку апаи Шабнами Сурайёам ай Кӯлоби Бостония, зани Кӯлоби Муай, бовар кунед. баъд апаи Сурайё Қосимова дӯсти наздики модари ман аст, хеле беҳад
дӯстшон медорам. яъне равои хонаводагӣ доштем доштед шумо? дахурдиҳо доштем маъқулам будан ай вақташ баъд ба ҳамаи сурудаш ман рақс кардаги будам дар озмуни парвин ҷо гирифтаги будам вақте ки озмун тамом мешава ана духтари оча ҳамин чиз баъд фикр кардам гуфтам бестег ман ай ҳамин чиз дар парвин муваффақ шидам хостам ки ҳамиро ҳамчун кличкаи худам ҳамчун лақаби худам ай кунам духтари оча ҳам муаррифгари гуфти гапҳо духтари оча мегӯянд чиста номи тоҷиконае ба фикри ман ман ин қаҳвӣ содам фикр кардам мара ҳама тарафа гуфтанд ки намезебад аз золушка ту чакан мепӯши ту либоси тоҷикӣ қати мекунӣ хай ба духтари оча кардам кличка ман яки номи инстаграм ҳамон золушка барое ки акаҷон ман барои ба номи золушка популярни шудам ку ҳамо духтари оча ана духтари оча пари пайкари оча. шумо гуфтед ки дар Кӯлоб ба дунё омадед вале дар Шаҳри Нав ба қавле бузург шудед чун дар мактаби интернати инҷо хондед ва тавре ки мо медонем дар Кӯлоб ҳам ҳаст мактаби интернат чӣ сабаб шуд ки шумо аз Кӯлоб ба Шаҳри Нав рафтед? Яка паякада дар Кӯлоб буд лекин аз сабабе ки ҳамагӣ медонанд уже ки падари ман набуд падари ман мара бисрӯзагӣ да мау апама уже тарки мо кард рафту модари ман модари танҳо бемор буданд ҳам ду духтар кӯдака тарбият карданаш ҳам кор карданаш бовар кунед кор салу осон баъд моро бурдан ноҳияи Шаҳри Нав вай рафтем вазорати маориф рафтем ки вазир уча Нуруддин Саид буданд беҳад инсони хуб хоксор ки ҳамчун хеле чиста фарзанди худаш қабул кардан оча мара гуфтанд ки бирад худа тавбат ку ҳамин одам ҳамин духтаракора мо ҳамчун фарзандои худ мо қабул мекунем барои шумо дур набуд масалан чунки аксарияти хешу табор дар масалан дар Кӯлоб шаҳр мондан зодгоҳи худатон онҷа буд вале шумо омадед ба Шаҳри Нав ягон мушкилиҳо набуданд? не мора ягона модарам меомад мора медид хабар мегирифт баъд интернати мо акай хеле буд ки одамое ки шанбебозор мераванд а одамое ки раҳошон дуранд меистанд гуфтед ки ҳанӯз 20 рӯза будед ки падаратон шуморо тарк кард рафт баъдтан сабабашро масалан нафаҳмидед ки барои чӣ рафт? мо 20 рӯза будем вақте ки ман ба дунё омадам падари ман ба проблемаҳои зиндагиш пеши модари ман зани дуюм буд рафт пеши зани якумаш дига ба ҳамин умуман модари мара суроғ накард очаи ман фикр як зани танҳо ки ман ду кӯдака чӣ хел нигоҳ мекунам дига ба ҳамин касал шид астма давление қанд ин хел омилҳои касалода вай гирифтор шид ҳозир майдаи ман лек одамо мегӯянд ки ақл наги 40-50 солае барое ки ӯ қадар ки душвориҳое ки мо кашидем ранҷу азоб ин худаш бепадар калон шидан ин худаш дар зиндагӣ як ранҷ вақте ки меҳри падар фарзанд надид акаку и ғамаш дигара якаҷон лекин ман набуди падар модар дар мактаби интернат ака ҳис намекардам зеро ғамхориҳои пешвои муаззаи миллат ҳама вақт дар канори мо буданд насиҳатҳо мекарданд ки нағз хонед обод кунед ояндаи худтона то ҳозира ҳар маҷлисҳое ки пешвои миллат барои мо мекарданд ки мегуфтанд ҳеҷ вақт аёд намерава ки ҳар ки хандонад ятими хастаро боз ёбад ҷаннати дар бастаро гуфтед ки модар бемор шуд ҳозир вазъиятшон чӣ хел аст? шукри худо нағзанд ҳозир хуб нағзанд ман дар ин тоқа фикр мекунам ки модар дорам барое ки ман дар барномаи апай фаранӯзам гуфтам ки биёя ман қабул мекунам лекин наёмад ҳатто омаду пеш ман наёмад намедонам ки номусаш навардошт яъне чӣ хел омад ба хонаи шумо омад ба назди модар мара занг зад баъди ҳамон барнома ки ҷодаи Сабрин гуфт дар душанбе ма ба сабабҳои рекламаву маҳфилҳои бахт дар душанбе будам ба сафарҳои корӣ омада будам ман очам занг зад ки Сабрин хона биё ки дадат омадай рафтам ман хостам ки ҳамон одам рӯпарӯ бинем ки нағалтид қати ман рӯпарӯ шумо рафтед ки валакай рафтааст баъд ман ай наздикош пурсидам ки одамое ки мешиносанша ба хеш саволшан нею гуфтам чӣ ба ҳамон одам омадам мара нодида рафт очам гуфт ки эҳтиётш ку оянда дорад духтаракай ҳеҷ нафаре аз хештабору пайвандон барои шумо кӯмак накард? Не хабаргирӣ рафтомад доштем хабаргирӣ ягона вақте ки модарам дар Москва буд тағам омада буд меомад мебурдагмон
хай куда будем ҳамчун фарзанди худаш нигоҳ мекард не ки акаҷон ҷои падар модари хитаку ҳеҷ ка гирифта наметона давру замон ҳамун давру замон озод гап задистам дака давру замон ҳамун давру замон иста яке фарзанди падараи худаш безора ҳоли ин ки тағат хола мега ки фақат ба пеш ҳаракат ки як дилмонда мешавану духтара ки ихе оянда ихе шавҳар ма чӣ мегӯм ма бовар дорам ай худам ки барои рост ки рафтам худованд ҳамун раҳ мара баракат мемета ма аями чакан аями чизои очагӣ баракат ёфтам мара худованд аями чизои очагӣ кампирӣ гуфти гапҳо дар мардум шинос кард ки ягона духтари ҷавони дар кулобшаҳри бостонӣ ма будам ки ба либоси миллӣ биромадам ҳоли мара мегӯянд ки дар клуби чӣ намегӯям блогерӣ мекунӣ не наоборот халқи клуби мо ва гуфта ҳурмат мекунанд ки ту блогериҳо дастгирӣ мекунанд ҳурмат иззат мекунанд хай овозаҳои бардуруғ қайтар гуфтед ки дар ҳама роҳҳо монеа ҳаст ва чанде пештара мо шоҳиди як баҳси бисёр шадиди шумо ба як нафари дигар шудем чун шумо дар сторизотон барои як нафари масалан барои аудиторияи мо номаълум мегуфтед ки ман бо ҳамин сару либос бо ҳамин масалан автоандом омадам ва ҷомеа маро ҳамин гуна қабул кард бале ва акнун биёд мушаххас мекунем ин баҳс аз куҷо сар зад ва он нафар кӣ буд ки боиси асабӣ шудани шумо шуд ма асабӣ нешидам ака ма медонам ки ма хейтер мегӯянд ку душман ҳамрақиб бисёр дорам бисёри ай хай мардоша ҳисоб намекунем хай таваккалиош ба худо лек занош духтаракое ки чунин ма намедонам ҳасудам бахелан ки ба ҷое ки бигӯянд ки хай тоҷикай падешкаш кунем дастгириш кунем не видеои тоҷиконаи мара либоси чистадам хали гулбас мегӯянд ку ки дар қадим мо гулбас хеле қадраш баланд буд либоси гулбас дорам ҳавли шабгесам кокла ки чиста духтари тоҷикӣ аммо видеои мара дар сторисаш монда ман намехоҳам ки ман номи ӯро бигирам ё ки вай пушти ма хай биқапаву бо ӯ популярни шававу машҳур шававу не ки ҳамин қадар мегӯм ки дар ҳамон видеои мара дар сторисаш мондай ӯро ҳеҷ ка намешиноса ӯ просто як духтари кӯчагарди ки дар кадом вай мехондай ки мара фу нависондай дар видеом дар таи видеом як кас роӣ кунад ду кас роӣ кунад дуромадам ма дар аҷоиб овай шида гуфтам интереси гуфтам бебудорам кия чиаи ма умуман упамният мекунам ма ака умуман аҳамият наметам бисёр мазоқ мекунанд дар соҳаи иҷтимоии инстаграм баъд ма дуромадам фу пу нависондай ма гуфтам ақлдор одам ҳеҷ вақт либоси тоҷикӣ пуштагӣ маро хел намекунад баъд як видео абрашани ишкам дуромадам дидам ки видеош мӯи сарзард ин ҳамаи чиз ботексои хечо хандидам гуфтам ох як каси гап зана ки одам лаб зана як чеҳраи аврупоӣ буд худаш як чеҳра ки чиста сунъӣ буд ма шукронаи худо ягон ҷом ака косметологически хеле чиз неста ки ботекс кунам ё ки ягон чиз кунам чиста худамам мара мегӯянд ки дар ака балақаб да саволҳо ака хел открита мегӯм ки ту дандон дориву ботекс кихта ки и хел ки намекунам мара бисёри одамо мегӯянд ки косметолого ки биё мо бесу мекунемут камтра ки ихеку хекру таих намекунам барое ки бегузор мардуми тоҷик мара айсар либоси тоҷиким шинохтанд мара ай чистадам хали забони кулобигим шинохтанд чиста духтари озод шинохтанд баъд ма гуфтам ки ҳамин қадар мегӯям ки як нукта бас агар шӯр аст ма гуфтам ки афти хита нигоҳ ку баъд дар пушти мошинои иномарка сурат гирифта гуфтам ман рангит метавонам дар пушти мошино сурат бигирам не ки не гуфтам ба либоси тоҷикӣ гуфтам мегирам одами ақлдор гуфтам ҳеҷ вақт либоси тоҷикиро гуфтам мазоқ намекунаву чӣ хел бигӯм ягон ноша намеёвад ва воқеан ҳамин шарҳҳои шуморо мо масалан аҳамият додем ва худатон ҳам ҳозир гуфтед агарчи савол ғайрикасбӣ аст вале ман мепурсам барои чӣ аксарияти оное ки дар зери навори шумо шарҳ менависанд таваҷҷӯҳ мекунанд ба дандонҳои шумо масалан ба намедонам ягон чизи дигар не ба образ не ба навор не масалан ба мазмун не вале ба дандонҳои шумо таваҷҷӯҳ мекунанд ҳатто дар шарҳҳо масалан акси дандон мефиристанд намедонам чӣ сабаб чи аст ҳам гириштам ҳам хандам раҳмат ҳамедон макаҷон ба кадом сабаб ки ма дандон дорам бо дандонои уқай ки дандонои махши ва дандони ба фикр ма ягон чиқахшу нестай дандон дорам акаво хай чокуни наметова бароям як бор нишон додан дар шояд барои бинанда мара меган ҳатто видеообрашениҳо мекунанд ки ту кампири дандонот ихе ухе ҳар як
сагакое ку дар Инстаграм ҳам хеле ман аҳамият наметунам. Ман ба хидма дандон дорам, хӯрдан метавонам, бас ман чӣ фикр мекунам ки дар Инстаграм ҳатто дандони ман интересия дар мардумони худамон субеста. Тана меган, киёна меган, ҳамихеда. Я одамои бренди популярни наштан ту дар ин муддати кӯтоҳ ту ҳамун дандон надорӣ, ту ҳамун дандон надоштан популярни как гуфтам бад. Дорам ҳамун чиза ба хидма метавонам хӯрда бас ман таваккали дигарош вақто. Бинандагони азиз, акнун дигар дар шаҳрҳои Сабрина нанависед дандон надорад, чунки خودش اقرار شد که دندان دارد، یعنی همه چی رو خورده هضم کرده میتواند. ما نوارهای شما رو با بلاگر دیگر عمر دیدیم. پیشنهاد از جانب کی بود؟ مثلا شما به نوارهای او توجه کردید یا عمر شما رو به همکاری دعوت کرد؟ عمر хороший человек میگن و به همون نام پاپولار میای. راستی گپ من начинающий блогерим بود، خدا دروغ نکنه 10,000 подписчик داشتم همه خدا. من نویساندمش که میخوام قطع همکاری کنم. کنتنتی تاجیکانه. بعد گفت که عمر آدمی نیست که رنگی بعضی بلوگرها آدم جدا کنه و قطع میکنم قطع نمیکنم. عمر چیز خیلی بچه دلسوز فایده که من رنگی آدم کم دگیم. کاکتی ما برای عمر خواستیم ای کلوب دوشنبه اومدم وقتی معین کردیم ای کلوب لباسهای تاجیکانه آوردیم و او را جمعه آوردم و اتاقش آوردم و خدم تاجیکانه کردم. خیلی تاجیکانه. بعد کنتنتی عمر که زبانی روسی بود قطعی بود. بعد یکون ویدیوی ما آخرتا دیوش میگه که همون آواز قطعی ما نغمه و اشاره کردیم. همچون یک کنتنتی مایده کردیم. حتی یک ویدیوی ما در یک هفته 2 میلیون رفت، 1 میلیون رفت، 1.5 میلیون قریب رفته که پرسماتراش. زبیدالله هم یک شعر خواندید. زبیدالله زمین رنجیده ای میگه. ما دختری کلوبی شیدم عاشقی تو، ای بچه غربی دیدارات مرا کشتای. ای دختری کلوبی عجب زیبایی، در میان گلرخان تو یکتایی. اکا بهترین انسانای ما که در برنامه میگم گندگی ما دکدگی نیستای. اکا در سوی اینستاگرام اکا جان نه مرا خوب میگن، نه عمر خوب میگن، نه زبیده. لیک ما باید پیشروی کنیم با درجه عالی بچه خوب انسانی نغزه. اگه ما تو هم قطعی اگه بادی کردگی نیست. بعد ما دیدم که خاکسارای خوب برای ما خسته که کلوب اومد که حاضی با قول زویزده توب میگن که در همین سوی اینستاگرام ما زبیدیم. همه خیلی ایروی گفته ها. نه که اومد برای ما کلوب اومد. ما فکر میکنم که چون فخریست که فخریست نبوده. اومد لباس شکن پوشیدم و ما خیلی جامعش پوشاندم. اگر می خراش چلاوی باری جامعش پوشاندم خود تالونش بردم باقی خود تالون بردم یک شعر غربی و کلوبی از ایجادیات زبیدالله خودش بود. زبیدم شعر خودش خواندم و در مدت 2 روز 1 میلیون خست. ای ها بگی کی هم غربی و کلوبی و باز در تاپ. باز در تاپ. خب اکنون میرویم پای تحصیل. چی باعث شد که با کالج طبی داخل شدید؟ یعنی با ساحه سند نرفتید، با فرهنگ نرفتید، اومدید برای یک ساحه نمیدونم برای شما ناگاه چی شد که دکتری رو انتخاب کردید؟ میگن که با یک زن که هنر کم است. اگه دکتر ما ایسی فیتنس سپورت مکرد در انقره روی گون گذاشتم. ای سببایی که مادر ما تنها بود. ما دخترک بودیم چون بولی نبالغ نموندن. گفتن که نه عمود 15 است چی از خود که راه پولی و راه کیره و خوردن میشه تا همه کلوب وایس بریم. ما در کالج طبی دولتی شهر کلوب به نام رحمانزاده رحمت الله عزیز میخونم. ای کالج میخوندگی خودم 100% نه 1000% راضیم. از اختصاص چی؟ همشیرگی. ای اختصاص برای چی همشیره انتخاب کردید شما؟ سن سالم رفتم که گرفت بازینه ها کورسا که بالاشتم 18 سمستر نشیدم. بعد خودم همین در دلم که بود گفتم ای کرنا چیا پوف یا ویدیو که نم خریدم که حتی ای وایشتم لایک شده آدمایی دکروی میکنن که پرسماتراش ها بسیار شد. ای دیگه بگی که هم تریواگه شد. لیکن ما کالج میخونم زید نیستن معلمای ما یا که مدلی ما زید نیست و خوندنی کالجی ما. نظر همکورسا مثلا استادا چی خیلی است که همراهشون یک به قول یک بلاگر زویزده تحصیل میکنن؟
нез хубан ягон набаро дастгирӣ мекунанд. акнун худро блогер меҳисобед шумо? Не, ҳозир худро блогер ҳисоб намекунед? Барои чӣ? блогери бисёр блогерҳои хуб бисёр ман бисёр тамошо мекунам. баъд як хубиш дар чия ки мо ассотсиатсия блогерҳо дорем. Бале. И бениҳоят ба фикри ма хуба дар ҷамъияти мо. Ман фикр мекунам оли ма ба блогерия наштам ака. Оли дар ма фақат чӣ меган эҳёи ҳунарҳои қадима. масалан шумо як контенти мувофиқ доред бинандаи ма агар ака дар пеши гаптон хитма блогер ҳисоб мекардам дар таи сайтам блогер менависам, не ки лични блог, яъне ки вай блоги шахсии ман. бале. хуб як талаботи имрӯзи қонунгузории мо ҳамин аст ки ҳар нафаре ки масалан агар дар интернет фаъолият кунад вале масалан барои дигар муштариён барои обуначиён агар таблиғ кунад чизеро масалан ба қавли реклама қабул кунад бояд худро биравада дар кумитаи андоз номнавис кунад. ба фикри ма ҳоли ман ба налогсупория нашидам барои ки ман оли реклама қабул мекунам кам. ҳоли ма ака ай назари худ ман мебинам блогерҳои калонам ки дар арсаи байналмилалӣ популярниян шинохтан наметиҳанд андоз. дидам да хеле одама дар оянда чӣ масалан чӣ бане дар он суҳбат гуфтед ки аз падаратон фақат як чиз мехоҳед, як дуо додан то ки дар зиндагӣ бахти сафед бинед, роҳи сафед бинед, хушбахтӣ бинед. масалан пай ҳамин амалӣ кардани ҳамин мақсад ҳастед, яъне то ҳол кӯшиш доред ки биравед ҳадяқал як ҳафтаҳои падарро бигиред ва ё ба он назар ҳастед ки агар худаш биёяд масалан шумо қабул доред вале дигар талош намекунед ки бо ишон яъне бо ташаббуси худатон вохӯред. касе ҳаст нест дар пеши мардум ба пеш падару модари ман фарзандам. ман аи фикр мекунам ки ман фарзандам. мара ранги ҳамун фарзандои худшворин бинаву як ҳафтаом бита басмай. лекин мо одам қатима рӯпарӯ намешавад, ки намедонам ба чӣ хотир. хуб шумо як бор дигар рафтед ба суроғаш вале онҷа гуфт ки ман зиндагии худама дорам аллакай ва шумо зиндагии худатонро доред. ина мешавад гуфт ки масалан шуморо нахост ё қабул накард? мешавад ҳамин хеле гуфт? агар ака мара қабул намекард димдефарака хонемо намеомад. ман и хел фикр мекунам да қабул кардагия ӯ соат накини фарзандай. бале. гӯшта айнохун ҷудо карда намешавад ку? пас чаро масалан худаш ташаббус намекунад ва намеояд ба назди шумо? сабаб шахидам намедонам. назари хонаводааш чӣ буд? масалан не хонагиҳошон ҳеҷ ҳичи намега. тамоман набарот хабиёр автомат ки хеохе худаш ай зиндагиш хонаводааш. ман рафтам ман гуфтам ки ман интернет хондагиам. одани аҷоиб ки яке хел тухми ай вай кардаги яке омада қадахтари калон. ту бовар дорӣ? гуфтам ҳо. ман медонистам гуфтам. баъд ай назаре ки худам гуфтам вай кардам ҳамхе гуфтам ку шок дағалтидан. баъд бовар кардам. бафтмай бачатон худаш пурсен ки ҳо гуфта лек қабул накард. ҳамун лаҳзае ки шумо рафтеду гуфтед ки ман фарзанди шумо ҳастам вале шуморо қабул накард, чӣ эҳсосот доштед ҳамун лаҳза? худро чӣ тавр ҳис мекунед? пастарин одам ҳис кардам. чӣ ба гуфтам ҳама падар дорам ман надорам. чӣ ба ими нагуфтам ман маза беатагира чишидам. неяка касим таҷриба боша ку хуча бад ҳис мекунам. не падар зинда дар қайди ҳаёт ҳаст вале робита нест. зинда ҷудо. саломат бошед. ташаккур барои оне ки омадед вақтатонро сарф кардед ва барои бинандаи мо аз рӯзгори худатон гуфтед. саломат бошед. бинандаҳои азиз, имрӯз дар меҳмонии мо дар суҳбати мо буданд яке аз духтарони бисёр фаъоли инстаграм, нафаре ки аз Кӯлоб омад махсус барои ҳамин суҳбат, Сабрина Туманова, ки шуморо дар инстаграм бо тахаллуси Золушка мешиносед. саломат бошед. акаҷон, ай шумо миннатдорам ки дар барномаи хитон мара даъват кардед. саволҳое буд ки ғамгин, ғамовар, аламангез, саволҳое буд ки ҳақиқат буд, лекин ба тарзи хейтро шӯхиам буду. ман хурсандам ки ман дар барномаи шумо омадем, мара қадр кардед, мара даъват кардед. саломат бошед. бори дигар хуш омадед ва обуна шуданро ба сомонаи оилатиҷӣ ва саҳифаҳои расмиён дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаромӯш накунед.